дар ҳашаротҳо ҳаст як ҳодисаи дигар бо номи полиморфизм. хоб, полиморфизм чи аст? полиморфизм калимаи юнонии поли маънояш мешавад бисёр, морфо мешавад шакл. морфо мешавад шакл. яъне агар мо аз ин қоида бисозем, чӣ қоида месозем? полиморфизм чист? бисёршаклии аъзоҳои оиларо, ё мегӯем бисёршаклии оиларо, бисёршаклиро дар оила, бисёршаклиро дар оила чӣ мегӯянд? Полиморфизм. яъне мисол мегирем, мисоли оддӣ биёрем. Агар мисол оилаи одам аз ҷинси нарина иборат аст ва аз ҷинси модина иборат аст. аммо дар оилаи занбури асал хоб мо дорем ҷинси модина, ҳаст ҷинси модина, ҳаст ҷинси нарина ва ҳаст беҷинс. яъне агар дар оила гӯем бисёршаклии аъзоҳои оила шаванд, онро чӣ мегӯянд? хоб, полиморфизм. масалан оилаи занбури асал аз се намуди занбурҳо иборат аст. модина яъне ки малика мегӯем. фақат занбури нарина дорем ва занбурҳои коргар. яъне дар оилаи занбури асал занбурҳои коргар беҷинс ҳастанд. бинобар ҳамин бисёршаклӣ мешавад. ана бисёршаклии аъзоҳои оиларо чӣ мегӯянд? Полиморфизм мегӯянд. хоб, оилаи занбури асал мо дорем қутии занбури асал, яъне қутии занбури асалро канду мегӯянд. хоб, кашфи қутии занбури асал. ана ин қутии занбури асалро аввали маротиба Олим Прокопович кашф кардааст. Олим Прокопович. ана Олим Прокопович аввалин бор қутии занбури асалро кашф намудааст. хоб, тухмони малика. аслан мо гуфтем ки занбури асал оилааш аз се гурӯҳи занбурҳо иборат аст. мо дорем занбурҳои коргар, мо дорем занбурҳои малика ва ҳаст занбурҳои нарина. аслан вазифаи занбурҳо чи аст? масалан вазифаи занбури коргар ҷамъ кардани шаҳд, ғизо додан ба кирминаҳо, сохтани лона, сохтани хона, яъне ҳамн хона барои кирминаҳо ва ҳама ин вазифаҳо аз занбури коргар вобаста аст. ва занбури малика вазифааш тухмонӣ мешавад. ва занбури нарина вазифааш мешавад хоб чи? бордоркунии малика. гуфтем ки малика аслан вазифааш тухм мондан аст. аслан малика ду намуди тухм мегузорад. мо дорем тухмҳои бордоршуда ва тухмҳои бордорнашуда. яъне ҳаст тухмҳое ки бордор шуданд ва ҳаст тухмҳое ки бордор нашуданд. занбурҳои коргар аслан се намуди хона месозанд. гуфтам ки вазифаи занбурҳои коргар сохтани хона мебошад. се намуди хона аст. ҳаст хонаҳои хурд, ҳаст хонаҳои калон ва ҳаст хонаҳои миёна. аслан малика дар хонаҳои калон ва хурд тухмҳои бордоршуда мегузорад ва дар хонаҳои миёна тухмҳои бордорнашуда мегузорад. анакнун аз онҳо чӣ мебарояд? аз хонаи калон малика мебарояд. аз хонаи хурд занбури коргар ва аз хонаи миёна занбури нарина, яъне нарзанбур мебарояд. яъне аз ин маълум мешудааст ки занбурҳои занбури малика ва занбурҳои коргар аз тухмҳое мебароянд ки онҳо тухмҳо бордор шуда ҳастанд ва нарзанбур бошад аз тухмҳое мебарояд ки онҳо тухмҳои бордор нашудаанд. хоб, хай хонаҳоро гуфтем. гуфтем се намуди хона аст. хонаҳои калон, хонаҳои хурд ва хонаҳои чи? миёна ҳастанд. аслан занбурҳо асал ҳосил мекунанд. асал аз чӣ ҳосил мешавад ва чӣ гуна ҳосил мешавад? боз мо дар бораи инҳо ба шумо маълумот медиҳем. хоб, занбурҳои коргар, вақте ки як занбури коргар гулҳои зиёдеро бибинад, омада ба дигар занбурҳо дар пеши қутие ки занбури асал аст шикамашро меҷумонад. яъне гӯё рақс дорад.
اصلا اون رقص ندارد. برعکس همون دیگه زنبورهای کارگرو فریاد دارد که بیا بریم در همون قسمت گلهای زیاد است و شهدهای زیاد است. وقتی که زنبورهای کارگر رفته شهد گل استعمال میکنن، شهد گل استعمال کرده میان در قوطی که در قوطی‌هایی که جایگیر شده‌اند، در قوطی‌ها در داخل قوطی‌ها همون شهد استعمال کرده رو قی میکنن. قی و همون قی کرده شده رو دیگه زنبورهای کارگر که در قوطی هستند دیمبورا استعمال میکنن. و دیمبورا استعمال میکنن آنها نیز در همون قوطی همون شهد استعمال باز قی اثر اینا قی میکنن. وقتی که اثر قی میکنن در نتیجه عسل کار کرده میشود. یعنی عسلی که ما استعمال میکنیم он қайи занбури асал мебошад. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.